سلام. من با بیرون برم زود میایم. дар замони имрӯза истифодаи технологияи муосир албатта ки кори одамонро осон мекунад, вале ҳар кас бо мақсади худ истифода мебарад. ба ин монанд ҳолатҳо ҳамарӯза дар ҳаёти мо вомехӯранд. огоҳ бошед ки ҳеҷ кас ба шумо маблағ ё чизи қиматбаҳоро бе ҳеҷ меҳнату заҳмат тӯҳфа намекунад. пеш аз ворид кардани маълумоти шахсии худ дар ҳар платформа ё сомона, аввалан онро санҷед ё аз дигарон маслиҳат пурсида эътимоднокии худро қавӣ гардонед.